салом катбонувони азиз, тарзи таҳияи ғелакшӯрбо барои ифтор. Ба мо 2 литр об лозим аст. Ба он 1 дона пиёз, сабзӣ ва себзаминиро хурд реза карда меандозем ва 1 паймона нахӯд ва каме равған 2-3 қошуқ ва мегузорем шӯрбои мо 30-45 дақиқа то пухта шудани нахӯд биҷӯшад. ва то ин замон заволаро мебурем. Тарзи буридани завола дар сафҳа видеои пуррааш ҳаст, метавонед бубинед. ва то пухта шудани шӯрбо боз баробари ин ғилакчаҳоро ҳам тайёр мекунем. 200 грамм гӯшти чархшуда, каме намаку мурч вобаста ба хоҳиш ва ғилакчаҳои тайёршударо ба дегравон мекунем. аввал каме сирпиёзи сабз вобаста ба хоҳиш меандозему ғилакчаҳоро меандозем 10 дақиқа меҷӯшонем то пухта шуданаш ва дар охир заволаи буридаро илова мекунем ва ҳамагӣ 2 дақиқа меҷӯшонем. метавонед аз заволаи хушкам истифода кунед ва хуб дар охир 1 паймона оби сард меандозем ва оташро хомӯш мекунем. ғилакшӯрбои мо омода аст. онро бо чака ва кабути пешниҳод мекунем ва ғизои солим, ғизои парҳезӣ чун дар об тайёр мешавад ва аз ҳама муҳим хеле хушмазза аст. умедворам дар шоми ифторӣ тайёр мекунед. илтимоси дуо ва рамазон муборак.